не акай Аҳмад меган ай дараи Ясман, ай кӯчаи Сполинг, ай худи ҳоид, ай кунҷи дара, дараи Ясманҳо дар шаҳри Калининград повура ҷура. Ине аппарата нигоҳ кун, савзита партон. Ина аппарат шабӣ. Ина савзи майда кунад. Порча дар кор нест, нигоҳаш кун. Диде бачо. Ёд бигире ки чихел хаки якди тани анкер загем, ин болтороли мегирем, болти соз мезанем, аппарата краска менем шурӯ мешавад. Ина савзия чихел майда мена бачо. Ина савзидан имта майда мекунам. Ина инҷа медӯзаш. Барое ки бачаҳо барои хуту ёд бигирем, поюни чихелай, поюнира ина итайна трос қати мо кашидагӣ, чор кунҷа кардем, трос қати маҳкам кардем, ранги элак тран кардем. О, бофтагиша. Ана ҷура савзира мемонӣ, инами ина задаи сай мита. Хай ҷое ки мо анкер мондем, ина ёра болт мемонӣ, хишру базеб меша. Пока мо ҳама қадар времени ё. Ина ҷура мита савзира шарт майда мекунӣ, пур мекунӣ, оша мекунӣ. Ина бачо мо ира нишон метиҳем ки бо ёд бигире, шумо бо аймода зуртар ягон чӣ придумат кунед, айрӯи имора дида бо зуртар придумат кунед, партое дар интернета мо бо ай шумо биомӯзем зуртар. То што калай мо кор кард, то што соображат кардем, ина ними қадар мо соображат кардем, қадар мо фаҳмидем, тунистем, ина кардем. гапта гавзаки дар интернетат мепартон барои бачаҳо. мо вақте ки ҳам бачаҳо бисёр ош дӯстдор ки буданд, бисёр қимтар буд барои савзӣ майда кардан, вақт ҳамчун кам буд. мо амра қатиями раис як чиштем ба як хулоса ме фикр кардем, нақша кашидем. 3 рӯз мо барои ҳамин станок фикр кардем, нақша кашидем, ба ҳамин хулоса омадем. Не ки бисёр чизи хуб аст. мақсад повура бисёр корша осон мекунад. ин модом ман вақте ки ва дистам майда мекардам, ҳамш хади 2 соат вақти ман дар ҳамин сахт мешид, ай пушкунӣ ва ай майдакунӣ. ҳозир чичин 1 соат пуш мекунам, майда мекунам, зербака силх мекунӣ. то мақсад ки ана оши ман то вақти муайяне ки соат 12 ба шом меан, оши ман дамтавақтагӣ тиёрад. ана аки бачаҳо инами чизе ки мо придумат кем, чанд бор оҳан спортид кем, чанд қадар мақсад не турбара, ана чанд қадар фикр кем, чанд бор хато кем, ҳами қадар бора зур мураси ҳам каламу кор кард, на придумат кем рост кем. шумо боша бачаҳо ин чизи мора бинед, ягон хулоса барои ягон чизи дига придумат кунед, партое интернета ки мо биомӯзем. ина мо чошто дунистем, тунистем барои ҳамаи одамое ки интерес нашувад, барои одамои интернет. паноҳ ба худо бачаҳо.